Ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ҳама каса ба канали мо. Имрӯз ман мантука дестам, золара тамошо кунен, беҳад сахтак шуридам. Об, намак, ор тамом. Инамқай 3 зола мешава. Иҷода гирифтам, камтара кадугӣ кардам, қатти пиёз, хай мурчу, зира ҳама чиша аралаш кардам. Иҷода бо гӯшти реза кадагӣ. Иқа манту кунам, гуфтам пешай рафтан мон. Олуҷа мантупазак миёвам, намиёвам, гуфтам намефурам я ҷои дига да ҳами чиз бихарӣ ва ба чӣ пасуда ҷамъ кунӣ. Гуфтам бехай манту кунем, бо хеле ҳоли манту намефурад. Ба сери бихӯрем. Кадугирам кардам. Ина кадугиш камтарака ине ки бисёртарги гӯшти ва ҳами гӯшти реза ба маззаҳе. Иҷода ма гирифтум золама ба 3 та тақсим кардамша. 3 та шудак ҳози камтар рӯ бигира, баъд тунукш мекунам, 4 лист пур меша ба фикрам ҳами 3 зола. Тамошо кунем, бо мо бошед. Мантуора печондум, ина гирон кардамша, наомондумша. Хай печонданаша, тунукниша ҳама метонад. Чанд таи видео ҳастамша, навор накардам. Инамха мантуои калон кардам, майда. Вақти одама мегирам, ма ҳамқа украшени бисёр дорум. Гуфтам бо ҳамқа навортон кунам, ай украшени тамошо кунем. Чанд рӯз бод видеои хали наворо нест. Ина мантуи морам тайёр шуд. Чакара нав айқишлоқ овардан, якта хешо монда закас мекунем. Ҳам чака, ҳам шира айқишлоқ мебиёранд. Яке абура хела мебиёра, бо 1 моҳ қариб мебарада. Хай шируша дар морозилник мемонем. Беҳад чакашам ба мазза, 1 халта чакаю. ҳам чанд литр шир мебиёра, 5 литр шир мебиёра. Хай хонаи мо додам камай бисёр мебара. Ина иҷа мантуора гирифтам, калони хай манту чихела ҳами золаи обичнияй, беҳад ба маззаи обичниям. Бо камтар дрож дозӣ ку вапше зур мешава. Мада махқулае ки золаи манту да дрож андозӣ. Ака ма барои очам дрож наандохтам, дрож зарар дора меган. Лекин мада ҳами чем и хелира мантуи дрождор як бор кардам, ҳамқа кӯдаком да форид, мулоим мешада, бестам сахт намешава. Хай ирам бинен золаш чихе тунуки мулоимаки хушрӯ омадагиай. Ирам бад нестай, хушрӯай, ака бо дрождор дига хеб буд. Ина тамошобинони азиз, украшениёрам тамошо кунед. Ами чанд рӯз шуд ма украшени даводави рафтан тайёрӣ дидестем. Дар комментариҳо ҳеҷ ки ҷавоб надодам. Иншоалло бекор шудам. Ҳаматон да ҷавоб метиҳам. Ма бояд чанд киртара успед кунам, ба бихезем раки кунем. Инамҷа артел омадам. Киртои кадагӣ ами украшениёра чандташа артел оварда буданд. Иша я ҳамкори очам кадагиай, ира ма кадагӣ нестам. Хай ҳамаи намуда махмам када метонам, ҳамаи ҳами дузандои артелам када метонанд. Ҳами кадоме ки дузанда ҳай, ами як бор бубинам мефаҳма, худаш мекуна. Иш попурай дӯстони азиз, попурам бо ҳози модда шудай да паплино задестиян. Попурам чихе ба қувватай. Шушта ҳаму киртара истифода мебаре, ҳичи намеша ришташ, сахтаки хушрӯай. Тамошо кунен. Ана иша украшениро ма кардам ручнояй. Ду параш ручнояй, баъд мобайниш дам хай метражни қати санго. Гуфтам қафасонора тамошо кунен, меҳнатҳои кадагӣ мара ки мо пага меравем. Чанд кирта ҳай бароям ягон каса ма дар комментария ҷавоб надодам. Бахшиши зиёд дӯстони азиз. Ма бекор шудам, саволотон дам савол додагиен, ҳамашда ҷавоб метиҳам. ҳози камта саросимаем ба рафтан монд. Я савол буд ки ҳами чанд нафар навистае ки Қазоқистон визагирӣ меравен. Не, мо Қазоқистон 2 сола меравем, коркунӣ меравем. Барои ҳамо марда коркунӣ мерава. Мо визагирӣ намеравем дӯстони азиз. Ман намехоҳам ки саволора резинка кунам. Мо баъд ҳам мегӯм ки савол шуд, сразу ҷавоб диҳем ки бо ҳам фаромӯш мешава, ҳам бо подписчикои ма ждат мекунанд ки барои чӣ мерафта боша. мо барои ҳамихе коркунӣ меравем. 2 сол марда кор мекунад. Хай бо мебинем оянда зиндагира бо чӣ мешава. Худованд худаш медона. Ҳамаша и бо ризогии Аллоҳ мешава. Ма ҳам намедонистам ки ҳам хали раҳакӣ мешавем. Яке бора раҳакӣ кардистем.
барои ҳамун чӣ қадр саросима шудем, намедонем ай кадом кор сар кунем, чӣ хеле кунем, боиҷа очама ёрдам кадан дар корай, чанд кас навистае ки намерафтен, очатон зиқ мешава. Ман мехостам ки наравам, не ки мардак нахост ки мисол мо истем тоқа. Ман ака ҳамроҳи очам гуфтам бестам ки яка чизе ки мардак гуфа ҳамун гапи мардак мешава. Иам ба фоида яка зиндагӣ гуфтак. Ба ҳамун хотир ака безану фарзанд қинай гуфта шаҳри мардам мора бурдистай. Марам намехостам очама партом дар ин вақт бо худаш тоқаяй равома. Ака маҷбур шудам, ака як духтарам ки будам дига илоҷ нестай. Ака вақте ки шавҳар чизе гӯя гапи шавҳара мегирем. дӯстони азиз, барои ҳамун чанде саволое ҳаст ки ман дар уҷа ҷавоб дода наметавонам. Чанд нафар я саволо додагияй. Ба ҳамин хотир Қазоқистона гуфтанд ки ё визагирӣ мера. Не, ма визагирӣ намеравам, коркунӣ меравем. Бо иншоалло мебинем дар бо мурури замон ки чӣ мешава, чӣ ҳолатҳо мебояд. Шумо тамошо кунед та охири видеора. ҳатман ман мегӯм чӣ гапу кор мешава. Ина дӯстони азиз, ман артелда омадам ам буруки ки гуфтам кадам тинакак буд ку боиҷада бо ҳамира ғавзша харидам ай 100 барг. Метраш 6 сомон. У тинакакаш 25 сомонӣ буд метраш. Я метр 10 сантиметр гирифтам. Яка 10 бо хай камта зиёдтӣ буд. Ай болош буридем нуҷа зиёдтиёш. Унаву эзори дигариш яна иш тинакакай. Яни хали типа гарошик, яни хали типа жатича дора. Тагиш аднатони нестай. Ина иш аднатони ғавсакай. Анха бурук медузом қати хали рубашка бори, рубашкаи то зону кушодак, остиношам аха кушод. Хали типа клёш бори кушоди обични. Амуда хай клёш нева, ҳам хай кушодак ранг клёш бори. Ана иҷа ҳамаш мел шудай. جان شیرین میرم غریبی کاش آمدنم را انتظار باشی. جان شیرین میرم غریبی کاش آمدنم را انتظار باشی. گوش کن فریاد دل را یا فراموش کن دیدار یارا. گوش کن فریاد دل را یا فراموش کن دیدار یارا. دنیا چی دیدم غریبی از تو دورم کرده، اما غریبی از تو دورم کرده، اما بس تو گریه داری. اینجا آمدیم وای رستورانی بخارا آمدیم. دوستان عزیز، ما تاشکند آمدیم. چرا تاشکند می رویم؟ برای که через душанбе рейси Қазоқистон набудем, через Ташкент меравем. Нами нав расидем шавида гостиница дромадем, чизора мондем сумкораво, бад гуфтем кам я ужин мекунем, бад меравем, хоб меравем, ҳам бефараштем дар рай қараҳи дроз,